Салом ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Пешниҳоди шумост нашри махсуси барномаи сайёҳии варзишӣ. Ва дар нашри махсус мо мақсад дорем ҳамроҳи гурӯҳи эҷодии раёсати гузоришҳо ва пахши мустақими телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, муаллифи барномаи сайёҳати ҷаҳон, муаллифи барномаи агротуризм ва муаллифи барномаи нигоҳи сайёҳ ба яке аз минтақаҳои зебои диёр биёем ва сайёҳати варзишӣ анҷом диҳем. Ҳоло мо қарор дорем дар минтақаи Яхчи мобайни ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар баландии андаке бештар аз 1050 метр аз сатҳи баҳр. Хуб, моро дар ин сафар ҳамроҳӣ мекунанд роҳбалади хоҷагии шикории М Саёд Алимов Мирзошоҳ. Меравем. ноҳияи наздимарзӣ ва дарвозаи ба кӯҳҳои баланди боми ҷаҳон. 280 километрии ҷанубу шарқи пойтахти меҳан шаҳри Душанбе дар оғӯши қуллаҳои баланду барфпӯш. Ин навбат сайёҳии варзишӣ моро ба ин ҷо овард, ба минтақае ки ҳатто номи он Яхчи Мобайн сардии асрор ва ҷозибаи махсус дорад. ҳудуде ки дар хоҷагии шикории М-Саёд ҷойгир буда, барои мо инак на танҳо як нуқта дар харита, балки як минтақаи нави ҷолибу ҷозибадори сайёҳати варзишӣ мебошад. дар маҷмӯъ давоми соли гузашта гурӯҳи эҷодӣ тавонистем ба бештар аз 20 минтақаи нави сайёҳӣ сайёҳати варзишӣ анҷом дода, бо сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ҳамсӯҳбат шавем. дар ин сайёҳат мо 5 нафар ҳастем, ҳар яке бо дунёи худ, аммо бо як ҳадаф: шинохти табиати кӯҳсор ва инъикос кардани он ба шумо. ҳавои фасли зимистон софу офтобист. дар ин фасл манзараҳои кӯҳҳо дигаргуна мешаванд, рангҳо камтар, вале маъноҳо бештар. ҳамин тавр қадамҳои аввалин моро ба роҳи кӯҳӣ бурданд. масир моро аз миёни ҷангалистони хурде бо дарахтони зиёди хучу анор мебурд. дар паҳлӯи роҳ ҷӯйчаи кӯҳӣ ҷорӣ буд, оби софу хунук бо садои нарм ки аз шаршараи наздик ҷорӣ мешуд. пас аз як гардиш шаршараи бо баландии бештар аз 30 метр пеши назар намудор гашт. оби сафед аз баландӣ бо шиддат сарозер мешуд, ба сангҳо бармехӯрд, ба ҳаво туман мепӯшид. табиати ин ҷо басо рангорангу пурҷило аст, ҳатто дар фасли зимистон низ. дар пасманзари шаршара ки садои пуршиддати об фазоро ба ларза меовард ва қатраҳои хунуки он мисли нафаси зиндаи кӯҳ барои мепошиданд, ҳамкорон беихтиёр ба аксу наворгирӣ машғул шуданд. ҳар каломе аз мо кӯшиш мекард ин лаҳзаи зеборо, ин ҳаракати беинтиҳои обро ки аз баландии кӯҳ ба поён сарозер мешуд, барои худ ва барои бинанда нигоҳ дорад. аммо ҳар қадар аксу наворгирем ҳам ҳамон қадар барҷастатар эҳсос мешавад ки на ҳама зебоиро метавон сабт кард. баъзе лаҳзаҳоро бояд танҳо бо дил эҳсос намуд. ҳамин тавр пас аз чанд лаҳза бо роҳнамоии роҳбалад роҳи худро боз ҳам ба болотар идома додем. қадам ба қадам ҳар қадар баландтар мешудем, манзараи атроф низ васеътар, фаррохтар ва пуршукӯҳтар менамуд. гӯё кӯҳҳо тадриҷан пардаи асрори худро барои мо мекушоданд.
аз боло нигоҳ кардан ба дараи танг ба ҷараёни шаршараи кӯҳӣ ки акнун мисли риштаи сафед менамуд эҳсоси оромишу сабукӣ аҷиб мебахшид. табиати ин ҷо воқеан бою рангин аст. ҳар қадам моро ба дарахтону растаниҳои гуногун рӯбарӯ мекард. арчаҳои баланду паст, хуч ва дулона, бушолу туғу чормағз. зери по сангҳо низ якранг набуданд. гуногунии геологӣ таваҷҷӯҳро ба худ мекашид. сангҳои сиёҳу хокистарӣ ва сурхтоб ки ҳар кадом дар ин доманаи кӯҳ таърихе доранд. аз чеҳраи ҳамкорон аён мешуд ки омадан ба ин ҷо ва шахсан ба сайёҳати варзишӣ машғул шудан ба онҳо хеле писанд омадааст. ҳар дам аз ҳар боб ба роҳбалад савол дода мехостанд дар бораи ин мавзеъ маълумоти бештар пайдо намоянд. қаландар ба дарахтони мевадору ҳайвонот, рамзия ба муҳити зебои табиат ва Саид Муҳаммад бошад ба кӯҳҳои баланду барфпӯш бештар таваҷҷӯҳ доштанд. бо мурри боло рафтан ҳаво тоза ва сардтар мешуд. вале ин сардӣ на хастакунанда, баръакс нерӯбахш буд. ин ҷо инсон аз рӯзгори серташвиш ҷудо мегардад, андешаҳо пок мешаванд ва дил ба кӯҳ ҳамнафас мегардад. ҳар ҷо ки исм мекардем, ҳамкорон дар пасманзари табиати кӯҳсор ба аксу наворгирӣ машғул мешуданд. дар баландии тақрибан 1200 метр аз сатҳи баҳр табиати сангистони кӯҳ аҷаб манзараеро офарида буд. ин ҷо олам ранги дигар дошт. сангҳои хурду бузург, баъзе сангҳо тезгӯшаю хом, баъзе дигар суфтаву ҳамвор ки нишонаи гузашти солҳо, боронҳо, барфҳо ва шамолҳои сахти кӯҳиянд. ин ҷо низ бутаю дарахтони зиёде низ ба мушоҳида расид. бушол, дулонаи сурхак, писта, бодом ва боз ҳам арчаҳо. اینجا ما کمی توقف کردیم. در چنین لحظه‌ها انسان بهتر درک می‌کند که چرا کوه انسان را آرام می‌نماید. اینجا همه چیز در نمود طبیعی و اصلش است، عاری از عامل‌های انسانی و دور از تشویش‌های زندگی. در همین موضع در دامن کوه نمونه‌های خانه‌های کهنه دهمرده‌ها و دهه قدیمی یخچی‌سار نیز نمودار شدند. دیوارهای سنگین نشانه‌های آتشدان از زندگی موقتی آدمانی قصه می‌کردند که زمانی در اینجا سکونت داشتند، با طبیعت هم نفس می‌شدند و روزگار خود را در این بلندی می‌گذرانیدند.
дар ҳамин истгоҳ ҳамкорон ба гуфтугӯи самимӣ пардохтанд. ҳама якдилона бар ин андеша буданд ки тамошои барномаи сайёҳӣ аз паси экран ҳеҷ гоҳ ба он эҳсосе ки худи шахс дар сайёҳат иштирок мекунад баробар шуда наметавонад. экран танҳо тасвир медиҳад, аммо ҳавои сардро, бӯи арчаҳоро, сангҳои зери по ва задани дили инсонро ҳангоми болоравӣ интиқол дода наметавонад. танҳо вақте худ қадам мегузорӣ, мефаҳмӣ ки сайёҳат чӣ аст. маротибаи аввал буд ки ман ба ноҳияи Дарвоз омад ва дар ин минтақа ҳамроҳи ҳамкорон саёҳати варзиширо анҷом додем. Пештар ман барномаи сайёҳии варзиширо пайгирӣ мекардам ва бори аввал буд ки дар ин барнома иштирок кардам. Дар амал хеле мушкил будааст, назар ба оне ки мо дар барнома медидем. Ба ман ин манзара хеле маъқул шудан, аз ҳамаи тараф кӯҳои баланд иҳота карда шудааст ва манзараҳои дилфиреби кишвар хеле дилписанд аст. боз мехостам ки дар ҳамин гуна сайёҳатҳо иштирок кунам, то ҳамин ҷаҳонбиниам васеътар шавад ва ҳам саломатӣ аз ҷиҳати ҷисмонӣ устувортар шавад. албатта ҳаракат кардан дар минтақаи баландкӯҳ, махсусан мудом ба боло рафтан, барои нафароне ки тарзи ҳаёти камҳаракат доранд осон нест. нафас тез-тез мешавад, мушакҳои пой дардманд мешаванд, дил бо шиддат метапад. аммо маҳз дар ҳамин душворӣ лаззати махсус ниҳон аст. ҳар қадаме ки бо заҳмат гузошта мешавад ба инсон эҳсоси пирӯзӣ мебахшад. пирӯзӣ бар танбалӣ, бар хастагӣ ва бар худ. аз ин рӯ сайёҳати варзишӣ танҳо гаштугузор нест, балки як машқи мукаммал барои ҷисму рӯҳ мебошад. илми тиб собит кардааст ки ҳангоми чунин ҳаракати фаъол тамоми мушакҳои бадан ба кор медароянд, гардиши хун беҳтар мешавад ва кори дилу рагҳо тақвият меёбад. муҳимтар аз ҳама, сатҳи эндорфинҳо, гормонҳои хушҳолӣ боло рафта, эҳсоси хушбахтӣ, сабукии рӯҳӣ ва оромиши асабҳоро ба вуҷуд меорад. тамошои дарёи панҷ аз ин баландӣ на танҳо зебоӣ, балки эҳсоси ифтихор ҳам мебахшед. ин дарё марзи табиӣ, шоҳиди таърих ва ҳамсафари асрҳои ин кӯҳистон аст. пас аз як гардиши дигар мо ба сари теға баромадем. аз он ҷо яке аз мавзеъҳои овозадори тоҷикистон пеши назар кушода шуд. девдара, ки имрӯз гулдара ном гирифтааст. мо каме истодем, истироҳат кардем, об нӯшидем, суҳбати ором доштем. аввал аз сафар кардан ба болои кӯҳ хеле ҳаяҷонзада будам. ба худам боварӣ надоштам ки ба чунин баландӣ мерасам. аммо ҳоло ки ҳамин ҷо расидам, барои худам як эҳсосоти ҷолиб маро фаро гирифт. то ба ин ҷо расидан, яъне ман ҳоли қонеъ нашудагиам ва боз хоҳиш дорам ки ана ба ҳамон баландӣ боз ҳамроҳи ҳамкорон сафар кунам. тавре ки роҳбалад ба мо фаҳмонданд, аз болои ана ҳамон баландӣ боз мо шояд манзараҳои зеботарро тамошо кунем. шамоли сабук аз рӯи теға мегузашт ва бо худ бӯи барфҳои қуллаҳоро меовард. бо дурбин ба паҳлӯи дигари гулдара назар кардем ва ногаҳон манзарае пайдо шуд, ки хастагиро пурра ба фаромӯшӣ буд. якчанд бузи морхӯр оромона дар нишебии кӯҳ ҳаракат дошт. баъди чанд лаҳзаи дигар роҳи худро ба болотар идома додем. аз 1450 метр аз сатҳи баҳр дар тӯли тақрибан 15-20 дақиқаи дигар ба нуқтаи ниҳоӣ
1580 метр аз сатҳи баҳр расидем. яъне дар тамоми масир мо 580 метр баландӣ баргирифтем. биандагони азиз, инак расидем ба нуқтаи ниҳоии хатсайри имрӯзаи сайёҳии варзишӣ ва тавре ки дастгоҳи мо нишон медиҳад, мо ҳоло дар баландии бештар аз 1563 метр қарор гирифтем ва бояд гуфт ки то ба ин баландӣ баромадан ҳарчанд аз поён осон метофт, вале на чандон осон буд. аз тарафи дасти чапи мо ҳоло яке аз дараҳои маъруфи ноҳияи Дарвоз, яъне бо ном Девдара, ки баъдтар номаш бо Гулдара иваз карда шуд, қарор дорад. дар тӯли роҳ омадан мо тавонистем ки аз зебоиҳои хатсайр лаззат барем, ҳатто бузҳои кӯҳиро ҳам мушоҳида кунем тавассути дурбин ва албатта зебоиҳои кӯҳҳои осмонбуси Тоҷикистони биҳиштосторо низ. каме инҷо истироҳат мекунем ва пасон боз бармегардем. моро ҳамроҳ бошед. дар нуқтаи охирин истода мо медонистем ки ин лаҳзаҳо танҳо як саёҳат нестанд, балки хотираҳоянд ки то дергоҳ дар ёдҳо боқӣ хоҳанд монд. дар ин баландӣ шамол шадидтар мевазад, ҳаво сарду тоза буд. манзараҳои атроф боз ҳам васеътар пеши назар кушода мешуданд, хусусан қуллаҳои барфпӯш, ки дар дур медурахшиданду чашмро сӯи худ мекашиданд ва эҳсоси баландӣ, озодӣ ва абадиятро ба дил меоварданд. сайру саёҳат кардан дар табиати зебои Тоҷикистон, ман фикр мекунам як фасли махсус надорад. дар дилхоҳ фасл шумо метавонед ба оғӯши табиати зебои Тоҷикистон рафта бошед, сайр карда бошед ва аз минтақаи яхчи миёна мо роҳ гирифтем ба ҷониби баландкӯҳ ва як чизи ҷолиби дигар дар кӯҳистони ватани мо ҳамин аст ки ҳар як минтақа дар оғӯши кӯҳҳо як номи махсуси худро дорад ва хатсайри мо шурӯъ мешуд аз анамун яхчи миёна то як мавзеи махсусе ки ҳоло мо қарор дорем ва инҷо Чағоразамин ном дорад ва мо хушбахтона ба инҷо расидем. хеле ҷолиб буд. дар аввал омадем, вақте ки ба роҳ баромадем, сафари аввали мо аз як шаршараи зебое оғоз шуд, тамошо кардем ва оҳиста оҳиста то ба ҳамин мавзеи хушҳаво расидем ва муҳимтарин нуқтаи сафари мо ё ҳадафи асосии сафари мо ин буд ки мо дар оғӯши ҳамин кӯҳистон бузҳои кӯҳӣ ва бузҳои морхӯрро тамошо кунем ва ҷолибияташ ин буд ки мо ба ин мақсадамон ҳам расидем, гарчанде аз масофаи дур бошад, вале тавассути намун дурбин вақте шумо мебинед як боигарӣ ё кадом як ҷонвари зебои табиати ватана, ин боз як эҳсоси тамоман гуворову аҷоиб будааст. дар ҳамин нуқта боз чанд муддати дигар мо тавассути дурбин ба ҷониби Гулдара назар кардем. бузҳои морхӯр ҳанӯз ҳам дар нишебии муқобил ҳаракат мекарданд. тамошои онҳо на танҳо шавқу ҳаяҷон, балки як нав оромиши ботинӣ мебахшад. ин лаҳза инсонро ба андеша мебурд. табиат қонуни худро дорад ва ҳар мавҷуд дар он ҷои муайяну нақши хоси худро ишғол мекунад. инҷа ном дорад Девдара. Девдара инҷа мавзеи Девдара инҷа бизои кӯҳӣ морхӯри бисёр дорад, ранг дорад, паланг ҳастай, снежни барс мегӯянд, рис дорад, бо рӯбои хечи ҳама чиз дорад. мақсад инҷа сайёҳон бисёртар вақт фасли тобистон дорад, баҳор дорад, инҷа моҳи майда бисёр меянд, шикор меянд аз хориҷа. мо аз яхши мобайн сар кардем роҳро, омадем хеле болода шаршарада тамошо кардем, бо болотар омадем
айлоқҳои давраи пеш иҷа одамон зиндагӣ мекарданд. Қишлоқ буда яхши мобайнда. Айлоқҳоро дидем. Баъдам хел омадем замини Чағородо. Ба ин минтақаи хоҷагии шикорӣ мо на танҳо шикорчиён меоянд, балки сайёҳон аз хориҷи кишвар, аз дохили кишвар, аз ҷумҳурии Тоҷикистон худамон ба ин ҷо сайру тамошои бузои кӯҳӣ мебиёнд ва лаззат бурдани табиати мавзеъ. пас аз чанде вақти бозгашт ҳам фаро расид. Мо аз сайёҳати варзишӣ ба минтақаи яхши мобайни ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо таъби болида, дили сабук ва эҳсоси хушнудӣ бармегаштем. ин сафар ба мо на танҳо манзараҳои камназир, балки нерӯи бузург барои ҳафтаи нави корӣ бахшид. Мо медонистем, ки ин саёҳат анҷом ёфт, аммо таъсири он то дер боз дар дилу зеҳн боқӣ хоҳад монд, ҳамчун як хотираи зинда, илҳомбахш ва нерӯофар.